ба оилаҳои ниёзманд расонем. Аз номи Ташаккури зиёд. Ва тамошобинони азиз, Шердил дар ҳақиқат хост, ки ин маблағе, ки ба дасташ расид, Ироф чиз намегӯнад, забону дил надора, ҳаёти мо мепурса, қиссамон ахир надора, беқадри. Ман духтари 20-солаам, ошиқи сурудҳои Шердилам. Шердил агар розӣ бошад, ба хонаашон хостгор мефиристам. Оҳо, то калон шуданаш нигоҳубин мекунам. Агар розӣ бошад, тӯй ҳам мекунем. Агар Наимҷон дашном ва ё ба сарат даст бардорад, меранҷӣ? Крокодилайку. Шумо наметарсед аз ин ҳашарот? Ба хобам омадӣ, модар, шабона. Мухлисо ва история апа Фарзонаро дидан, навиштан, ки Шердилҷон, апа Фарзона тра кофтса. Камтар гапи хеле чи буд, ифлос. Ва мо касеро дар барнома маҷбур намекунем. Мабодо, мабодо шабе ки набошӣ, шарораҳои дил бимирам. Доруҳои Алҳадая ба намуди капсула, ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов тавсия медиҳад, пешниҳод менамоем, ки барои нест кардани кирк ва баровардани ришу мӯи сар. Агар шумо хароб ҳастед ва мехоҳед, ки фарбеҳ шавед, пас аз доруҳои БЦА, протеин ва генерҳои софсавдо истифода баред. Доғҳои сафедии пӯст ва хубтар кардани биноии чашм кӯмак мерасонад. Доставка ба ҳамаи шаҳрҳои Русия, Санкт Петербург ва офисҳои калони ширкат қарор доранд. Аз номи канали Меҳроб Про нависонед, заказ кунед ва тахфифи иловагиро ба даст оред. Як ҷаҳон салом, як ҷаҳон сипос ҳузури якояки шумо, тамошобинон ва подписчикони гиромии канали Меҳроб Про. Бо барномаи Гапгапшоу ҳастам бо шумо ман, Рустам Азивӣ. Дар меҳмонии мо қарор дорад яке аз ситораҳои хурдакак, як навраси маҳбубу машҳур, ки аллакай дар Тоҷикистон ҳамагон дӯсташ медоранд, мешиносанд. Бо қадамҳои аввалин ва бо суруди «Хитои бозор» тавонист рӯи навори экранҳо пайдо шавад ва азизи дилу дидаи пиру калон гардад. Биёед, тамошобинони азиз, шинос мекунем Шердилҷонро. Пеш аз ҳама аз номи худ ва аз номи кулли тамошобинона ба меҳмонии Гапгапшоу хушомадед мегӯем. Саломат бошам, дӯстони шумо. Салом алейкум, акаҷоно, апаҷонои ман. Зинда бошед, сарбаланд бошед, ҳамеша тансиҳат бошед. Саломат бошед. Имрӯз мебинам, ки бисёр ҳам таби хуш доред. Бале. Яъне ягон мушкилӣ надоред? Не, ягон мушкиле нест, шумо ман хубе. Шумо аз барномаи мо огоҳ ҳастед, чӣ гуна мегузарад, ё ки хубтараш ба шумо фаҳмонам? Кам кам огоҳам. Биёед, тамошобинони азиз, ба Шердилҷон мефаҳмонем, ки шартҳои барномаи мо чӣ гуна аст. Дар конвертҳо саволҳо омаданд. Албатта, саволҳо аз ҷониби мухлисонат мешаванд ва мо онҳоро ҷамъ овардем ва даруни лифофа андохтем. Дар ин конвертҳо, рости гап, саволҳо бисёр аз ҳаёти ту, аз фаъолияти ту, аз эҷодии ту омадааст. Агар саволе, ки шуморо нороҳат мекунад, ҳақ доред, ки бо оташ гирён кунад, онро дар як лаҳза сӯхта хокистар кунед. Агар саволҳо шумо мехоҳед, ки посух гӯед ва ба чашми тамошобини мо назар кунед, посух гӯед. Розӣ ҳастед? Бале. Барномаро шурӯъ мекунем. Интихоби аввалин конверт аз ҷониби шумо мешавад. Марҳамат. Рафту агар Наимҷон шуморо аз хона пеш кунад, чӣ кор мекунед? Мақсади ин савол чунин аст: вақте шумо, мақсад, ягон нарушение, ягон гуноҳ мекунед ва ба иззати нафси Наимҷон мерасад ё ки нороҳат мешавад аз рафтори шумо, дар ҳоли асабоният шуморо аз хона меронад, шумо чӣ кор мекунед, ба куҷо меравед? Ман шӯрахро ами қариб як 10-11 моҳ дар хонаи устодам, акай Наимҷон, падарам, мисли падар медонам. Ман ягон гуноҳ накардам, маро ҷанг накард. Яй ман боварӣ дорам, ки ман мехето калон шидан ма мерам. Яъне ки шумо бовар доред ба рафтору ба кирдори худ? Бале. Ва худо мегӯем, ки ягон кору рафтори шумо Наимҷони Сайдалиро нороҳат насозад ва ҳамеша азизу ғамхори якдигар бошед. Конверти дигарро ман интихоб мекунам ва ҳар чи саволе ҳаст, ман қироат мекунам. Бале. Аз Шердил хоҳиш мекунем, ки дар васфи мо ғарибон бо садои зинда суруде замзама намояд. Метавонед? Бале. Айо, ай модари зорам, сухан сар мекунӣ ё не? Бигаштум дар Аҳсан ба Шердилҷон. Ман боварӣ комил дорам, ки ғариббачаҳо дар мулки ғурбат албатта пас аз шунидани ин суруд хело ҳам хушҳол мешаванд. Ва гитараро тараф мемонем ва шурӯъ мекунем боз барномаро. Интихоби камери дигар аз ҷониби шумо, марҳамат. Кӯмак лозим бошад, ман хонам. Ин хис мехоҳад хуш мехонам. Шердил дар як суҳбати видеоӣ гуфтае, ки пеш аз писархон шудан ба Наимҷон 40 килограмм будӣ, баъди ба Душанбе омада бо Наимҷон шинос шудан 60 килограмм шудӣ. Чӣ мехӯрӣ, ки ин қадар? Мақсад, ки Наимҷони Сайдалиро дарёб карда истодаӣ? Ма? Дар фарбегӣ, албатта. Аз гӯшбирён, қайла, шашлик, ҳамин чӣ чизе пеш меояд, хӯрдан мегирам. Баъд ту бузбалаи баъд шуда рафтан гирӣ, чи дар экранҳои мо нағунҷӣ? Аки, хеле экранра меғинҷам. Ма чанд қари мехӯрам, намехӯрам, мехӯрам, не ки ҳаракат дорам. Ма ҳаракат мекунам, машқ мекунам, ки фарбе нашам. Яъне чӣ гуна машқ? Машқи? Медавӣ? Не, хонагие ку, хе саҳар. Наимҷонам машқ мекунад? Бале. Иштиҳояш чӣ гуна аст? Ҳамин ма падар ман мояги. Аҳсан. Ва биёед, конверти дигарро интихоб мекунем ва суоле, ки дар он навишта шудааст, ман ба кулли тамошобинон мехонам. Дар даруни қуттии сеҳрноки мо ба фикри шумо чӣ миқдор пул аст? Вариантҳоро ба шумо мехонам: 100 доллар, 200 доллар, 300 доллар. Ва ногуфта намонад, ки ин пуле, ки мо дар ин ҷо хондем, аз номи чанд ғарибе, ки нахостанд номашонро ифшо кунем ва хостанд, ки ҳамин ҳадияи хурдакаки худро ба Шердилҷон расонем. Ва мо хостем, ки дар барномаи Гапгап шоу, агар Шердил шарти барномаи моро иҷро карда тавонист, тӯҳфа мекунем ва донист, ки дар қуттии сеҳрноки мо чӣ миқдор пул аст, тӯҳфа мекунем. Агар надонист, хаб, баъдан маслиҳат мекунем, шояд ба киссаи ман меравад, шояд ба киссаи дигар. Биёед, вариантҳоро ба шумо гуфтам: 100 доллар, 200 доллар ва ё 300 доллар. Кадоме ин вариантҳо дар ин ҷо ҳаст ва ҳақиқатро ки донистед, пулро соҳиб мешавед. Хуб фикр кунед, чун сомонӣ нест, доллар аст. 200 доллар. Шурӯъ фикр кунед. Яъне 50 доллар. Мо дар ин ҷо 50 доллар нахондем. 100 доллар, 200 доллар, 300 Ай доллар. Варианто мегӯянд, ки ҳамин шарт қозӣ то се бора не ки набурнам, 200 доллар. 200 доллар. Шумо дар бозии мо бой додед ва долларҳо насиби шумо нашуд. Саломат бошед. Ва нафароне, ки шуморо тамошо карданд, нороҳат нашавед ва мо ин ҳадияи муҳоҷирбачагонро ба дасти Шердилҷон мерасонем. Шумо дар воқеъ барномаи моро бо шарташ иҷро карда тавонистед ва варианти дурустро қайд кардед. Ин аз номи мо ба шумо тӯҳфа. Албатта, аз номи мо не, аз номи ҳамон нафароне, ки ба шумо ҳадия равон карданд. Саломат бошам. Чӣ гуфтан мехоҳед ба он муҳоҷироне, ки шуморо дӯст медоранд ва ин маблағро фиристоданд? Саломат бошен, акай Рустам. Ҳазор раҳмат ба ғарибо. Акай Рустамҷон, ма мебинем шуморо бисёр видеоҳотона, ба оилаҳои ниёзманд кӯмак мекунед, хайр мекунед ба оилаҳои ниёзманд. Ман аз шумо хоҳиш дорам, ки ҳамин ҳадие, ки ба ман кардед, ҳамира ба оилаҳои ниёзманд барасонед. Аз номи Ташаккури зиёд. Ва тамошобинони азиз, Шердил дар ҳақиқат хост, ки ин маблағе, ки ба дасташ расид, ба оилаҳои ниёзманде, ки дар барномаи Оила Тҷ ҳамагон мебинеду тамошо мекунед, хайр хоҳем кард ва албатта ба оилаҳои маъюбон, ниёзмандон ва онҳое, ки дар ҳақиқат ниёз ба кӯмаку дастгирӣ доранд, аз номи Шердилҷон мо ин маблағро бо хӯрока таъмин хоҳем кард. Аҳсан. Ва биёед, тамошобинони азиз, боз лифофаро варақ мезанем ва саволҳои минбаъдаро мебинем. Марҳамат, аз ҷониби шумо. Дӯстони азиз, як лаҳза вақти шуморо мегирам. Дар канали Беҳтарин ТВ конкурс рафта истодааст. Дар ин конкурс се шоҳҷоизаи асосӣ, тамғаи мошини Хундай Солярис гузошта шудааст. Ва агар шумо мехоҳед, ки нархи ҳар як чиптаро 1000 рубли агар ки харидорӣ намоед, пас ин муваффақияти шумо, ки соҳиби мошин мешавед. Ғайр аз мошинҳо боз метавонед, ки шумо ҷоизаҳои 100 000 рубла, 50 000 рубла ва конвертҳои 25 000 рубларо дар ин конкурс соҳиб шавед. Пас бо Беҳтарин ТВ метавонед, ки тақдири худро бисанҷед. Марҳамат, ба ин рақамҳои зер нигоҳ кунед, ба канали Беҳтарин ТВ назар кунед ва Тақдири худро бори дигар санҷед. Конкурс рафта истодааст, чиптаҳо ҳатто кам монданд ва агар шумо чиптаи зиёд харидорӣ мекунед, пас ғайр аз шоҳҷоиза боз соҳиби айфон мегардед. Ногуфта намонад, ки ин конкурс аз ҷониби бародарои мо шурӯъ мешавад ва софдилона, одилона гузаронда мешавад. Агар Наимҷон дашном ва ё ба сарат даст бардорад, меранҷӣ? Яъне ки дар ҳолати асабоният шуморо ранҷонад ё ки дар сахт гӯяд, ягон хатоятонро дида, албатта, ба саратон мушт бардорад, шумо ҳамон вақт хонаву дарёро тарк мекунед ё ки мисли фарзанд сабр мекунед боз ҳам? Ман намеранҷам. Барои чӣ? Барое ки ман агар биранҷам, ман курнавад мешавам. Беҳтарин посух буд, ки аз ҷониби Шердилҷон шунидем. Ва биёед, лифофаи дигарро ман мегирам ва боз мебинем, ки чӣ савол навишта шудааст. Дар ин ҷо як шарт аст, шумо иҷро карда метавонед. Реп сароед, ки бо шуниданаш ҷигари булбул ба сӯзиш ояд. Рустам, рости гап, ман сарояндаям, ман реперист нестам. Хай, ба хотире ки шарт буд, чӣ қайдисм биям. Яъне иҷро мекунед шарти моро? Аз коргардон хоҳиш мекунем, ки гитараро ба дасти Шердил расонад ва бубинем маҳорати Шердилро. Идов чизе мегӯнад, забону дил надора, ҳаёти мо мепурса, қиссамон ахир надора, беқадри ту дили ман тарсаи надора, меро дигар парвои асали каси надора, баъде ки хонаи дили ту беқилфу бекаличи мери ту дилам номеро тателам хундаи чизи хоси хариданат беақлу ҷонан кардам, кавби масудурада ман габирёнат кардам. Беҳтарин. Ман фикр мекунам, ки дар маҳорати репсароӣ ҳам ҳунари боло доред ва оянда низ реп мехонед? Не. Яъне ки дар ин жанр худро муваффақ намешавед. Ташаккури зиёд. Ва биёед, боз конверти дигарро ман мегирам ва мебинем, ки боз чӣ савол дар ин ҷо навишта шудааст. Наимҷон ба наздики консерт дода буд, ҳамагон ёд доранд. Шумо гуфта метавонед, ки ин консерт ба хотири шинохти Шердил буд, яъне пешниҳоди мардум гашта буд, ё барои фоидаи киссаи худ? Бисёр саволи аҷоиб. Падарам, ма агар набошмам, бе ма 9 сол рӯи ҳам консерт додагия падарам. Вақте 10-ум сол ма бари падарам омам, ма ай падарам хоҳиш кардам, ки ма қатитон дар консерт иштирок кунам. Падарам гуфт, майлиш, баъд дар консерт иштирок кардем. Яъне ки ин консерт қадамҳои аввалини туро Бале, ба рӯи саҳна қадами аввалини худро гузоштам. Тамошобинони азиз, ин буд посухи Шердил. Ва биёед, ман саволи дигарро аз конверт мебарорам ва мебинем, ки боз чӣ савол аз ҷониби мухлисонаш омадааст. Аз ҳама лаҳзаи вазнини ҳаёти худро нақл кунед, ки бисёр ҳам пурсӯз бошад, чун ҳамагон як сарнавишти ғамангез доранд дар ҳаёти худ ва дар ёду хаёлашон боқӣ мондааст. Ва хато накунам, Фарзонаи Хуршед пас аз як барномаи шумо, ки нақли бисёр ҳам аҷоиб карда будед, сторис карда буд ва гуфта буд, ки агар ман ҳамин кӯдакро пайдо кунам, ба ӯ ёрдам мекунам. Ҳамин масъала чӣ шуд? Бо Фарзона вохӯрдед, ӯ ба шумо чӣ гуфт? Ва мехоҳам, ки дар бораи ҳамун дарду доғи худ як маротибаи дигар ба тамошобини мо қисса кунед. Акай Самҷон, чӣ хеле ки дар аввали барнома шумо гуфтем, ки вақтон хуша, ма бениҳоят вақтон хуша, ман намехоҳам, ки ма барои биёрам. Вақте ман дар барномаи медониёнаи падарам иштирок кардам, дар оҷа ман лаҳзаи зиқима нақл кардам. Апай Фарзона лаҳзаи зиқи мара медониёна тамошо кард, зиқ шуда ва ҳамун лаҳзаро гирифтаги история кардияд. Мухлисо ва история апай Фарзонаро дидан, навиштан, ки Шердилҷон, апай Фарзона тра кофтисай. Баъд хай чанд қад гузашт, апай Фарзона зангу назад. Ба гуфтаи падарам гап мезанад, ба гуфтаи падарам бениҳоят апай Фарзона инсони хуб аст. Орзу дорам, ки як рӯз, не як рӯз қатъи апай Фарзона дует мехонам. Беҳтарин. Ва мо умедвор ҳастем, ки Фарзонаи Хуршед пас аз тамошои барномаи Гапгапшоу ҳатман сухану посухи Шердилҷонро мешунавад ва ба вохӯрӣ даъват мекунад ва ҳатман як дуэте иҷро мешавад. Ва биёед, конверти дигарро интихоб мекунем. Марҳамат, саволи шумо интихоб мекунем. Крокодил ку. Шумо наметарсед аз ин ҳашарот? Ташаккури зиёд, тамошобинони азиз. Инро бинед, ки бузургиву ҳамин шердилӣ, дар ҳақиқат номаш Шердил аст ва муносиб ба номаш аст. Ва бинед, ки аз ягон ҳашарот ва ҳатто аз ягон хазанда наметарсад ва ҳар чизе буд, ошкоро ба шумо нишон дод. Ва дигарон низ дар барномаҳои пешин сахт метарсиданд, рӯҳафтода мешуданд ва маҳорати Шердилро дар ин ҷо дидем. Аҳсан. Ва конвертро ман интихоб мекунам ва мебинем, ки боз чӣ навишта шудааст. Ман духтари 20-солаам. Як нафар мактуби ошиқона навиштааст. Мумкин аст хонам? Ман духтари 20-солаам, ошиқи сурудҳои Шердилам. Шердил агар розӣ бошад, ба хонаашон хостгор мефиристам. Оҳо, то калон шуданаш нигоҳубин мекунам. Агар розӣ бошад, тӯй ҳам мекунем. Чӣ мегӯед? Шабнам, мухлиси шумо. Вақте акай Рустам доден, ма оли нав 2007, ма оли 13 сола, ма синфи ҳафтум, оли ма кӯдакам. Ма ошиқи пошиқира чо мекунам? Оли ма фақат ҳамин гитарама бигирам ва пеши сурудхонӣ ба мухлисо. Ташаккури зиёд, Шабнам бону. Аз ин посухи Шердил фикр мекунам, ки нороҳат намешавед, рӯҳафтода намешавед ва дунё ба умед аст. Ва интизор шавед, Шердил калон ки шуд, ҳатман фикрашро мекунем. Интихоби дигар конверт аз ҷониби шумост. Марҳамат. Хубиро бинед, ки ягон саволи мо то имрӯз аз ҷониби Шердил насӯхта истодам. Оҳо, чашм расид. Ва чаро ман инро гуфтам? Дар воқеъ савол ба шумо писанд наомад, нороҳат кард? Нороҳат накард. Ин савол аз зеби сухтан накард. Чаро? Ягон гапи дар ҳақиқат нодуруст буд, ягон овозае буд? Ҳеч набуд. Камтар гапи хеле чи буд, ифлос. Ва мо касеро дар барнома маҷбур намекунем, ки он чизе ки навишта шуда буд, ба шумо қироат кунад. Ва ҳар чизе буд, сир танҳо байни Шердил монду ана ҳамон оташ гирён кунад. Ва конверти дигарро ман мегирам ва мебинем, ки боз чӣ савол бошад. Гурӯҳи ғариббачаҳо аз шаҳри Камчаткаи Русия мегӯянд, ки суруди очая барои мо хонад, албатта бо гитара. Ба хобам омадӣ, модар, шабона, сари гаҳвораме хонди тарона. Ба хобам омадӣ, модар, шабона, сари гаҳвораме хонди тарона, сари гаҳвораме хонди тарона. Ташаккур. Ва ман фикр мекунам, ки ғариббачаҳо бо шунидани суруди модар бисёр ҳам хушҳол шуданд. Ва дуто конверти дигар мондааст. Яктоашро шумо мегиред, яктоашро ман. Марҳамат, навбати шумо аст. Ва Шердил ба ин суолам посух нагуфтанд ва ман фикр мекунам, ки боз ҳам савол нороҳатшон кард. Ва конверти охиринро ман варақ мезанам ва биёед бибинем, ки боз чӣ навишта шудааст. Савол чунин аст, албатта шарт аст, ва суруди «Мабодо, мабодои» Шабнами Тоҷиддинро метавонед, ки замзама кунед? Бале. Албатта бо садои зинда. Бале. Пас биёед, тамошобинони азиз, мешунавем ва шартро Шердил иҷро мекунем. Мабодо, мабодо, шабе ки набошӣ, шарораҳои дил бимирам, паррандаҳо гурезанд аз ошиёнаи худ, суроғи ҳамдигар нагиранд. Паррандаҳо гурезанд аз ошиёнаи худ, суроғи Аҳсан. Ва тамошобинони азиз, фаромӯш насозед, ки ин буд барномаи Гап Гап Шоу бо иштироки Шердилҷон. Шердилҷон, дар охир ба кулли тамошобинони канали Миродпро чӣ гуфтан мехоҳед? Саломат бошанд, зинда бошанд тамоми мухлисои канали мо, канали Якаи Миропро. Ҳама вақт ба ғарибо, ба дӯсто, ба апаҷуно, акаҷуно муваффақият хоҳам. Тамошобинони азиз, кадом сарояндае ки писанди дили шумо аст ва мехоҳед, ки дар барномаи Гап Гап Шоу иштирок кунад, ба мо нависед. Мо дар наздиктарин фурсат орзуи шуморо амалӣ мегардонем. Хайр.